шогирд тинҷӣ ба дари рӯзи истироҳатӣ омадӣ? раисҷон, рости гап як чанд шавшид бехобӣ мекашем. виҷдонам азоб мета, овай гиланам намегзара раисҷонаки чанд солҳо шид мав шумоно намахӯрем. як ки дар ягон ҷо хатогӣ када бошам раисҷон, айма хафа намешем? Не шогирд, хафа намешавам. дар ҳақиқат мо чандин сол шуд нону намак хӯрем. саломат боше раисҷон, саломат боше. рости гап ҳамун бача кенҷакаку ҳамун донишгоҳ буд када як мақомот да кор даромадай шикри худоаки ҳамун ман результат шава гуфта раисҷон, барои корҳои ҷадидтон шуморо фурӯхтам. результат шава гуфтам да ки мақсад ҳезе ҷамъ кунем рӯз ба сартона меям.